мо барои чӣ саёҳат мекунем? албатта имрӯзҳо ҳар як нафарамон дар бораи таъсири устуворонаи саёҳат ба сатҳи иқтисодиёти давлат аз таҷрибаи мамлакатҳои пешрафтаи иқтисодиёташон вобастаи саёҳӣ маълумот дорем ва ин маълумотҳо зуд аз расонаҳои хабарии анъанавӣ, интернет ва дигар манбаъҳои иттилоотӣ низ дастрасамон мешавад. лек дар ин баробар бояд донист ки саёҳат пеш аз ҳама ҳамчун машғулияти дӯстдоштаи миллионҳо нафар аҳолии рӯи замин барои истироҳату фароғат, солим нигаҳдорӣ ва ташаккули тарзи ҳаёти солимонаи ҷомеа равона гардидааст. дуруд бинандагони азиз, нашри навбатӣ барномаи саёҳат ва солимӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. инак маҳз чӣ боис мегардад ки мо саёҳатро як воситаи асосии барқароршавии организм, солимнигаҳдорӣ ва зиёдкунандаи эҳсосоти хушбахтӣ ҳисоб кунем? ба ин ё он макон саёҳат карда тарзи зиндагии доимиамонро тағйир медиҳем ки ин ба рӯҳу танамон таъсир расонида моро барои мутобиқшавӣ ба ин ва ё он ҳолати то ба ҳол вонахӯрдаамон такон мебахшад. тағйирот бошад дар бештари маврид хуб ва ба фоидаи организм арзёбӣ мешавад. боду ҳавои тоза, табиати бой, манзараҳои дилфиреб ва ё маконҳои таърихӣ, фарҳангӣ, шиносоӣ бо тамаддуни миллатҳо ба мо ба ғайр аз тарбияти қобилияти зуд мутобиқшавандагӣ инчунин дорои ҷаҳонбинӣ ва донишҳоямонро зиёд мегардонад. ҳамин тавр дар вақти саёҳат кардан тағйиротҳои зиёди ҳаётамон барои тобоварӣ, мутобиқшавӣ ва барқароршавии организмамон фоидаовар аст. вазифаҳои репродуктивии саёҳӣ ба барқарор намудани қувваҳое ки дар иҷрои вазифаҳои истеҳсолӣ ва ҳаррӯзаи хоҷагӣ сарф мешаванд нигаронида шудааст. ҳамин тавр саёҳӣ барои барқарор кардани захираҳои рӯҳии шахс кӯмак мекунад. ҷараёни зичи алоқаманд бо технология барои паҳн шудани як қатор бемориҳое ки дар зери таъсири фаъолияти нокифояи ҷисмонӣ, шиддати асаб, ифлосшавии ҳавои шаҳрҳо, стресс ва ҳатто садои аз ҳад зиёди олами атроф ба вуҷуд меояд замина мегардад. ҳатто чунин тадбирҳо монанди бехатар намудани шароити зиндагии моддӣ, кор карда баромадани доруҳои нав ва усулҳои ҷарроҳии нав ҳам мушкилоти ҷаҳонии саломатии аҳолиро ҳал карда наметавонанд. маълум аст ки ҳаракат дар инкишофи инсон аз дақиқаҳои аввали ҳаёт аҳамияти калон дорад. ҳаракати узвҳои гуногуни бадан, ҳаракат дар об ҳангоми шиноварӣ ва фазо ҳангоми ҳавонавардӣ омили зарурии инкишофи сифатҳои физикӣ ва психофизиологии организм дар давоми тамоми ҳаёт мебошад. бо ин тарз худи занҷираи ҳастӣ доимо дар ҳаракат буда. асоси саёҳат бошад ин доштани тарзи ҳаёти солим аст ки ба ҳаракат кардан алоқаи ногусастанӣ дораду имрӯзҳо тариқи ҳама манбаъҳои иттилоотӣ тарғиб мешавад ва ҳанӯз ҳам яке аз мавзӯъҳои асосии ҷомеаи имрӯза қарор дорад. махсусан солҳои охир ҳаёти кӯдакону наврасон бисёр вобастаи интернет ва бозиҳои компютерӣ гардидааст ки ин ташаккулдиҳандаи на тарзи ҳаёти солим, балки тарзи ҳаёти нишаста мебошад. бинобар ин барои тарғибу тарбияи фарзандон дар роҳияи ҳаракату солимнигаҳдорӣ, варзиш ҳанӯз аз хурдӣ аз оила дар замири фарзандон дӯстдоштани табиату таърих ва алоқаи ногусастании инсонро бо табиат тарбия намуд, дар мисоли ташкили саёҳатҳои оилавӣ. ба фаъолияти ҳаррӯзаи ҷисмонӣ одат кардан хеле душвор аст. баъзе одамон вақти кофӣ барои ҳаёти шахсӣ надоранд, баъзеҳо онро дилгиркунанда меҳисобанд ва баъзеҳо то рафт танбал мешаванд. машғулиятҳои берунӣ ва саёҳӣ вусъатдиҳандаи тарзи ҳаёти солимона ҳастанд. ҳам калонсолон, ҷавонон ва ҳам кӯдакон аз сафар, шиносоӣ бо одамон, шаҳрҳо ва мамлакатҳо лаззат мебаранд. саёҳати дуруст ташкилшуда саломатии инсонро мустаҳкам мекунад, тоқатпазириро меафзояд, қувва, ирода, мардонагӣ, ташаббус, субот, мустақилият, интизом, масъулият ва фаъолияти меҳнатиро баланд мебардорад. саёҳат барои пиронсолон имкониятҳои барқарорсозӣ фароҳам меорад, шавқу рағбатро ба ҳаёт афзоиш дода, фаъолияти ҳаётан муҳимро ташаккул медиҳад.
ҳангоми саёҳат миқдори эндорфин, домофин ва серотонин ки ба инсон эҳсоси хушбахтиро мебахшанд дар организм чандин баробар меафзояд. яъне саёҳат карда мо худро аз таассуроту хотироти нек ва фараҳбахшу рӯҳнавоз комил мегардонем. аз тарафи дигар саёҳат давраи шиносу дӯстонамонро васеъ мегардонад. мо имкон пайдо мекунем ки доимо дар ҷойҳои нав ва бо одамони ношинос ҳамсӯҳбат шавем ки дар навбати худ ин барои шинохтани инсон ва робитаи дӯстӣ барқарор карданамон мусоидат мекунад. яъне бо ин тарз сайёҳӣ барои рушди шахсият имконият фароҳам меорад. саёҳат карда мо ҳамеша сари ҳар як лаҳза чизҳои навро мефаҳмем. бо тамаддун, анъана, тарзи зиндагии ин ё он мардум, маконҳои ношинос ва умуман фазои нави ҳаёт шинос мешавем. саёҳат моро бо оилаву пайвандонамон наздиктар мегардонад. дар вақти саёҳат хоҳ-нохоҳ мо аз оилаву пайвандон дур мемонем ва гоҳе онҳоро ёд меорем ва ба қадрашон мерасем. дар вақти бозгашт бо худ армуғон ва муҳимтар аз ҳама хотираҳои фаромӯшнашаванда меорем ки ин барои гарм шудани суҳбатҳои оилавӣ сари дастархон ва ҳис кардани муҳаббати аҳли хонавода ба шумо кӯмак мекунад. иқлими мусоид, табиати зебо, наздикии фазои обӣ, дарё, кӯл, баҳр, мавҷудияти ёдгориҳои табиӣ, ёдгориҳои фарҳангии моддӣ, ҳамаи ин ба рӯҳияи мусбати психоэмотсионалӣ мусоидат мекунад ки ин ҳам омили барқароркунанда аст. саёҳат карда мо аз вобастагӣ бо олами маҷозии интернет дур мешавем. ҳарчанд инро бисёриҳо боз як роҳи хуби дигари табодули хотирот бо дӯстони маҷозӣ мешуморанд, аммо дар сайёраамон боз ҳастанд маконҳои нотакроре ки аз алоқаи вайфаю интернети мобилӣ дур ҳастанд. саёҳат карда мо хотираҳои фаромӯшнашавандаро ба вуҷуд меорем. аз ҳар як саёҳатамон мо як ҷаҳон таассурот ва хотироти нотакрор мебардорем. саёҳат низ дар организм эҳсоси вобастагиро ба вуҷуд меорад, аммо ин вобастагӣ ба инсон танҳо ва танҳо эҳсоси хушбахтӣ ва саломатиро эҳдо мекунад. зеро ҳар бори саёҳат кардан мо аз фикрҳои ҳаррӯзаи дилгиркунандаи ҳаётамон ва фикрҳои нолозиму манфӣ озод мешавем. ҳамин тавр саёҳат дар соҳаҳои иҷтимоӣ, фарҳангӣ, маърифатӣ ва иқтисодии ҳаёт аҳамияти калон дорад. гуногунии шаклҳои он ба шахс имкон медиҳад ки барои худ мувофиқтаринро интихоб кунем ба монанди вақт, макон, намуди сафар ва воситаи ҳаракат. ҳар як одам барои мустаҳкам намудан ва нигоҳ доштани саломатии худ то синни пирӣ нигоҳ доштани қобилияти меҳнат, фаъолияти ҷисмонӣ ва қувваи худ имкониятҳои бузург дорад. Audio Jungle.